Ҳар қадар ки худи ҳамон инсон ҷавонон аз мазҳаб мехоҳанд ки дур кунанд, мисол як чие ки мо дастрасӣ ба он камтар дошта бошем, мисол чие ки мо аз он манъ мекунанд, мо ҳам қадар метавонем хоҳиш дорем ки ҳамон чи мамнӯъро аз сари нав ҷустуҷӯ кунему дарёбем. Ну, потому что много экстремистских партий, да, или как это правильно сказать, организаций, течений, которые распространяют всякую литературу. А наша молодежь, она не подпитана, она неграмотная. Поэтому они, читая это, и принимают. Я так считаю. Мумкин нодорӣ бошад, барое ки хай фикр мекунем, ки будам корҳое ки гапҳо мисол мардум мешунавем, рафта барои як маблағ шида ба як дин мисол медароянда, ҳамин чизам шундагӣ будем. На правительство нельзя, на природу нельзя, а вдруг Бог поможет. Як бадбахтӣ дар мо чӣ буд? 70 сол мо аз зери таъсири чиз ҳизби коммунистӣ будем, ки мегӯянд, ки дин афюн аст, дин фалон бисмадон аст. Барои мо аз дин ҷудо шудем. Агар не, дин ягон бадӣ надорад, вале ҳамон одамое ки ӯро тарғиб мекунанд, оно бад ҳастанд. Муллоҳои мо бесавод, бесавод набошанд, дигар ҳазор мавқеъ мегарданд, ҳазор чиз мегарданд. Муллоҳо бесавод, қуръон мегӯянд, маънои ягон чиз намефаҳманд. Барои ҳамин. Худованд инсоф мекард. Ин вақте ки дунё ба охир мерасад, ин ҳама бар мусулмонӣ сахттар мечаспад ё ки Ха, ин дар хуни мардуми тоҷик аст. Ин ҳамун замонам ҳамин хел буд, ҳамун давраи шӯравӣ ҳам гапи мулло гап буд. Хуб, бештар гапи мулло. Хуб, дар менталитети мо аст. Ин ба фикри ман аз дин, аз мазҳабӣ буданам вобаста нест. Ну, потому что люди должны во что-то верить. Когда после развала, распада Советского Союза идеология советского человека, скажем, советская идеология, она потеряла свою ценность, люди повернулись к религии, во что-то верить всегда нужно. Нужна надежда. Другое дело, что верить нужно правильно. Спасибо. Чтобы нас из края в край не бросало.